Майляш, рахмати калон. Ако ман камак ага иҷозатед, мехоҳам камтар дар бораи пул гап занем, ки настроение расқати буравед. Майляш. Ман бисёр дар бораи мехоҳам, ки шумо бизнес гап занам, дар бораи пул гап занам. Ҳама вақт як чиза ба қайд гиред ки, ҳозир дунё ҳамин хел шудага, ки як дунё, як бозор. Як дунё, як бозор. Ин чӣ гуфтаги гап? Ҳозир агар ки шумо ҳаракат кунед, истифода баред ҳамин интернета, тамоми дунё қати кор кардан метавонед. ҳар як инсон ба якта особенни худаш буданаш дар кор. Уникальности худатон буданаш дар кор. ҳамон маҳсулотатон ба май ме, ҳамон истеҳсол ба ҳаст ме, вай ҳамон чӣ буданаш зарур. Отличие, ин беҳад зарур. ҳамон уникальности сохтан зарур. Уникальне торгови предложения мегӯн маркетинг ба, ҳамон УТП шумо буданаш дар кор. ҳамон уникальности ёбед худатон ба ҳамон уникальности. Бозори дунё ба серавно талабот ҳаст бачо. Бозори дунё рӯза рӯз калон шуда мегирад, рӯза рӯз досту бозори дунё ба зиёд шуда мегирад, вай ба серавно ҳаст ин чӣ. ҳамон ҳаракат карда ёфтанатон дар кор. Ин беҳад зарур. Вақте ки ҳамон нигоҳ кунед, уникальности ёфтан дар кор, ки ҳамин уникальности шумо ба ҳамон маҳсулоте ки шумо мебароред, ки ҳунаре ки шумо доред, куҷо ба талабот ай. Кадом тарафи дунё ба ҳамин чӣ ба талабот ай. нигоҳ кунед, ман якта мисол мебарам. Диққат кардастед, ага ман ҳамин бозори Россия бинед, ага тамоми сухофрукташ бачаҳои мо бааст. ҳамин бозори вес Россия, Қазоқистон, сухофрукташ бозораш дасти бачаҳои тоҷик бад. Барои чӣ ҳамин бозори сухофрукта ҳамин мардуми мо гирифтан тоистанд. чибаки майнаи сари ҳамин мардуми ҳамон Қазоқистону Россия воба ҳаст, ки рас ҳамонҷо ба тоҷик истода фурӯхтан аст, яке ба ахунаш оварда фурӯхтанад. ман ҳамонҷо магазино дорем. вақте ки ҳамин ман продавицо русоя мемонем, ё ки мисол украинсоя мемонем, ё ки ягон дигароя мемонем, фурӯш меафтад. ҳамон ягон тоҷика мебинем, ки руси гап зандан наметод, ё ягон узбек мебинем, ки вообще гап зандан наметод. ҳамин еле ҳамон калкулятор кати сифра ҳисоб кунад шуд. вай орех гудаги миндал мегӯд, ин миндал гудаги як чиз дига мегӯд. ҳамоно савдоя зур мекунад. чиба ки ҳамоно ба бовар дорад одамо. чибаки ҳамин дид ки ҳамонҷо ба тоҷик истодааст, мегӯяд значи вай ахунаш худаш овардагӣ. агар ки бинад ки дигар одам онҷо истодааст, вай гом мекунад перекуп чикай, қимат фурӯхтана. ки фаҳмед? ана ҳамина сила маркетинг. ман ҳамина номаш чи? Сила маркетинг. диққат кунед. То есть ҳамин чиза бачаҳои мо алҳамдулиллоҳ ки як кас, ду кас ё се кас фаҳмид, ҳамин сар кард, ба аста дига бачаҳо мо ёд гирифтан, ҳамин хел рафт. Дидед ҳамон бозори Россия ҳамин ҷо фаҳмидем ки ҳамин чӣ ҳаст, ман ин чизе ки мо кардан метавонем фаҳмиш дорем. айнан ҳамин любой маҳсулот ба бозораш сохтанотон дар кор. диққат. хуб, барои ҳамин чизе ки асосие ки ҳаст, мана ин бачаҳо мани шумо коре кардани ёфтаномо дар кор. ҳозир ман чӣ гуфта истодиам? ҳозир ҳунар кунед ки омӯзетон бозори куҷо? ҳамин бозори тарафи вай омӯзед Саудовска Аравия, омӯзед бозори тарафи Дубай, омӯзед бозори як фақат фокуса тарафи Россия ба надоретон бачо. тамоми ҷо ба ҳамин касе ки мана чашмаи мед гӯш карда истодааст, ман шӯхӣ намекунам бачо. ҳеҷ гап не. ҳамин манам Россия ки рафтам, бар Русия ёд гирифтам, намедонистам. ҳамин Англия рави, як сол пас англисия ёд мегирӣ. ё гапам хато? ҳамин Таиланд наред, як сол пас на тайском буд разговаривать. ин қоидаш ҳамин. манам Русия вообще намедонистам. Россия ки рафтем, аста ёд гирифтем. Натарсед. ин чизо одам ҳамин чизо ёд гирифтан метод, басара шудан дар кор. мазмуни гапи ман ки омӯзед дига бозори дунё, дига бозори. мана мисол бозори Корея, бозори Малайзия, бозори мана тарафи Сингапур. он бозорое ки ҳамон тарафо ба чӣ мо роӣ кардан метонем. хуб, худи бозори ҳамин Хитой. ҳама бозори калонтари мани Хитой. чӣ онҷо ба роӣ кардан мешавад? чӣ чиза мо истеҳсол кардан метавонем, ки ҳамоно мебиёд мебарадам мо. ман медонам ки агар ки ҳамин ҷо ба мо ҳаст, мо ба маҳсулотое ки ҳамоно ба дар кор ай. агар ки худотон пул надоред, ё бед ягонта Хитоия, қаттиш партнёр шед, қатти ҳавай партнёр шед, инҷи ба ҳамина ба роҳ монед, ҳамин черешни Хито ма ба роҳ монед, ман гарантия метиҳам, ҳамин бозори Хитои шумо мешавад.